5 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти ҳавзи обсофкунӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ оғоз бахшиданд. бо мақсади баланд бардоштани некуаҳволии сокинон бо роҳи беҳсозии идоракунии низоми обёрии хоҷагиҳо дар ҳавзаи дарёи Панҷ дар минтақаи гурӯҳи ноҳияҳои Фархору Ҳамадонӣ ва Восеъ сохта шуд. аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ ноҳияи Ҳамадонӣ дар минтақаи пасттар аз сатҳи маҷрои дарёи Панҷ ҷойгир аст ва аз ин сабаб мавзеи мазкур қаблан борҳо аз боришоту обхезӣ хисорот дидааст. бояд гуфт ки дарёи Панҷ яке аз дарёҳои серлои ин минтақа ба ҳисоб меравад ва он сарчашмаи обгирии Сарҷӯи Чӯбек мебошад. мақсади асосии лоиҳаи обтахшинкунӣ аз обоварҳо таҳшин кардани лоиқаҳое ки ба воситаи дарёи Панҷ ба канали Чӯбек ворид карда мешавад ва эмин нигоҳ доштани чархҳои оббарорӣ дастпойгоҳи обкашии ноҳияи Восеъ ва Фархор мебошад ки солҳои тӯлонӣ аз кор мебароварданд. инчунин заҳкашу забурҳо аз лоиқа тоза карда мешавад ки баъди ба истифода додани ин иншоот хароҷотҳо камтар мешавад ва чархҳои корӣ солҳои тӯлонӣ кор мекунанд. ҳамасола аз дарёи Панҷ ба Сарҷӯи Чӯбек ба миқдори 700 000 метри мукааб ҷинсҳои омехтаи обовар ворид гашта ҷӯйҳои обёрикунандаро пур мекунад. ҳамасола мардум бо заҳмат ва харҷи зиёд ҷӯю ҷӯйчаҳоро аз ҷинсҳои обовар тоза мекунанд. аз ин рӯ моҳи июли соли 2020 дар доираи лоиҳаи идоракунии захираҳои об дар ҳавзаи дарёи Панҷ масъалаи рафъи таъсиси хатарҳои эҳтимолии табиӣ барои аҳолӣ ба миён гузошта шуд. лоиҳаи мазкур бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд аз ҷумла Бонки Осиёии рушд татбиқ гардид. паймонкори лоиҳа ҷамъияти саҳомии кушодаи ТГМ буда бо ҷалби беш аз 400 нафар муҳандисону мутахассисони маҳаллӣ сохтмони обанбори обсофкунии навъи кул дар ноҳияи Ҳамадониро бо сифати баланд ба иҷро расониданд. дар доираи амалишавии лоиҳа сохтмони обанбор, мустаҳкамкунии соҳили минтақа ва инчунин навсозии пойгоҳи обкашӣ анҷом дода шуд. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот аз 1 октябри соли 2020 оғоз гардида то 30 марти соли 2023 ба анҷом расонида шуд. худи оби канали Чӯбек ниҳоят лоиқааш бисёр буда. бо воситаи ин иншооти сохтаи мо лоиқаи он таҳшин шуда худи оби тоза баромада боз канали Чӯбек пайваст шуда аҳолиро оби тоза таъмин менамояд. зимни суҳбат бо масъулин сарвари давлат таъкид доштанд ки масъалаи то шаҳри Кӯлоб об расонидан низ мавриди омӯзиш қарор дода шавад, зеро аҳолии шаҳр ва атрофи он ки шумораашон ба зиёда аз 300 000 нафар мерасад аз оби ошомиданӣ ва кишоварзӣ танқисӣ мекашанд. иттилоъ дода шуд ки Чӯбек дар байни шабакаҳои обёрии ҳавзаи дарёи Панҷ калонтарин буда масоҳаташ 50160 гектарро ташкил медиҳад. азбаски дар ин минтақа соҳаи кишоварзӣ асоси тараққиёти иқтисодӣ мебошад, бунёди иншооти мазкур на танҳо аҳамияти иқтисодӣ балки иҷтимоӣ низ дорад, зеро он бештар аз 60% аҳолиро бо кор таъмин мекунад. дар сохтмони иншоот беш аз 80 техникаву механизми гуногун истифода карда шуд. муҳандисону бинокорон барои солиёни дароз хизмат намудани иншооти обтаъминкунӣ корҳои сохтмониро бо сифати баланд анҷом доданд. дар доираи лоиҳа ҳамчунин 2 пули мошингузар сохта шуда ҷиҳати бо барқ таъмин намудани иншоот ба масофаи зиёда аз 12 километр хати интиқоли барқ кашида шуда 2 трансформатори тавоноияшон 100 киловолт ампер насб карда шуд.